салому алейкум дӯстон, ҳама каса созен хубен. балчикҳои Samsung ана ирӯза шумо иҷзат доштем. Samsung A16 буромадага ва дар магазини Риафон якм обзор барои шумо мекунем. Пеш аз обзор тамошо кардан бошад, дар видео лайк мемонем, дар канал обуна мешавем ва будеш бошад телефони Samsung A26 ё 36 ё 56 буромад, шумо да обзор кардан мегзарем. Барои бошад дар канал ҳатман обуна мешавем ва обзорро тамошо мекунем. Телефони Samsung A16 и коробкаш мада мақбул шуд, ранги Samsung S10 монанди ҳавояда буровардагӣ якнен. Телефонро уже мо буровардагем. памяти 4/28 тагаш ва 6/28 тага мешавад ва коробкаи S10 ам бошад амхи кардагӣ ва дар инҷа бошад как сегда 3 солаки якта симак медозад, якта дига бошад кабели Type-C ба Type-C бо расветкаи сафед. Дигаи чи намезад. Ҳамқа минус дорад ки якта блок намемонад. Ва и телефони Samsung A16 ҷои зарарнакш Type-C, ҷои колонка ай поём, ай боло бошад барои управлят кардани техника. Фронтални камера бошад 16 мегапиксел, основной камераш бошад 55 мегапиксел ёрасон ва 2 мегапиксел дигарам ёрасон дорад. ҷои фонарикаш ва корпуси бошад матви пай даст намемонад. ҷои отпечатки палец бошад, дар ҷои кишанаки телефон ҷои пасту баландкунак бошад, как всегда параи росташ. Ва телефон бошад 90 ГГц экранш кор мекунад. тарзи кор карданаш хатон баҳо битен. Вообще Samsung ай рӯи экран iPhone ам хуба ва и бошад оперативкаи 4/28 бо айра хубтара мешавад 8/56. и бошад основной камера, качествоаша метонем бинем ва и бошад фронтални камераш. Телефон бошад ман рости нав қабдестам ва як бора обзор карда расесам ва нархҳои бошад тез иваз мешаванд. имрӯз бошад нархаш 20500 рубл бошад, дина короче 21500 рубл буда. нархҳои тез иваз шудан мегирад. барои бошад дар номерои рекламдагӣ алоқа брои может брат я мо пас деси ҳами сабаб да номерои рекламдагӣ алоқа броед пирсен нархи телефон ҳозираш чанд пул меистад ва оперативкаи 4/28, 6/28 ва 8/56 тага мешавад. дар наличка дар магазини Риафон метоне заказ кунед. адресомон бошад метро Бутурская, выходи 4, торговый центр Зелёный. ва якта телефон харидорӣ мекунӣ, бо дар ҷа хоҳед дар подарка хоҳед повербанки 10000 мача, хоҳед наушники беспроводной подарка мешавад.